ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст бадрон Opel Astra J аст ки Opel Astra J Sport уне ки дадарай бадрон Opel Astra J бо нархи арзон неки Sport дадарай пешаки мегум. соли барои 1998 соле ки бензини холия абио мотораш 1.6 литра коробкаш механикае. ҳолати мошин мегад беҳтарина, 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 4 та балони нав, 4 диска, салоншам тоза. мошин бардро мегад нахаду ягом расходара мошина фақат мегири ҳай мекунем. қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ фурӯхта мешавад бо нархи 30000 сомонӣ бо арзона мекунем. мега мошин мегад Спарти дадарай бардорон сирош накадоме ки мехарам мега бо арзон мекунем. сум дар кора мега соҳибшон. номерои Россия аст кор мекунад. ин номеро бояд имо ба сад дошта бошад. хай бохтан аниқ барои ки нагуфтиян неки номерои Россия кор мекунад 100%. кадоме ки мехарам мега бо арзонтар мекунем. марамат тамос гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Daewoo Tico аст ки соли барои 1997 соле ки бензини холия мега соҳибшон. свети радоинам хеле сини светае. абио мотораш 1 литри простой, коробкаш автомата. мошина мега сайсиянш беҳтарин, 11 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 4 та балони 60%. дискаҳои худаш салоншам тоза. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Турсон Зода, яъне ки Реган фурӯхта мешавад бо нархи 13000 сомонӣ ки бародарон арзона мешавад. 97 сол мошин мегад нахаду Daewoo Tico чӣ хеле шумо фақат дар комментария хоҳиш мекардем. рақамошон рақамои тисел аст, кор мекунад. ба кадоми шумо ки маъқул аст маромат тамос гирен, бо хайтон савдо мекунам. шумо дам агарам хали мошинои майда, мошинои калон, мошинои боркашай хонаи заминаи квартира боша барои фурӯхтан, маромат сурат ва маълумот чарои кунем. мо фурӯш да инамихе реклама эълонда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Daewoo Nexia аст ки свети сафед соли барои 1997 сол гуфтагӣ аст соҳибшон. бензин газ ҳардаш кор мекунад. абио мотораш 1.6 литра коробкаш механикае. ҳолати мошин мегад беҳтарин, салон тоза, кожини скаменкои нав полни худ, полик молик, раднои краска, магнитофон, балон 670%, ходовой. мошин мега сайстани беҳтарин Nexi тоза мега бе расход. хайбухтон аниқада мегирем. қарор дорад дар шаҳри Кулоб фурӯхта мешавад бо нархи 15000 сомонӣ бародарон, бо арзона мешавад мега дар назди капоти мошин. мошина биё аз пеш бимегад, яъне ки роҳат мекунӣ, баракат мебинӣ. мошине ки 100% бе ягон расход. маромат рақамҳои мегафоншон мондага дар поён кор мекунад. метавонем ки пурра маълумоташа аз амин рақамҳо гирем. баъдрон аз шумо хоҳиш ки лайки бепула гузорем ва навора дар ватсапи мотон поделиса кунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Opel Astra F аст ки дар кузуфи караван соли барои 1994 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абио мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикае. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. баъдрон мошин ҳолати миёна неки нахадо мега 4 балонои 50%, салоншам тоза, газ бензин мега 100% кор мекунад. Opel Astra F яъне ки караван хоб фурӯхта мешавад бо нархи 19000 сомон мега бо ягон чи муомила мекунам. бисёри бад не кам тарак барадо, фақат амурам дар назди капоти мошин. 19000 сомон Opel Caravan 94 сол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. кадоми мошин хари аниқа мега мошина бен аз пеш бина мега ба телефон савдо накунем, яъне ки беҳади бад камтарак арзон меша мега соҳибшон. рақамошон ам рақамои мегафон аст. ба кадоми шумо ки маъқул аст маромат тамос гирен. сирошна мега тоқа суми холи дар кор. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Hyundai Starex ки мошини мусофиркаш соли барои 2000 соле ки дизели холия сӯшуриш. абио мотораш 2 литр гуфтагӣ аст. коробкаш механикае. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин раднои краска, 4 балонои 60%, 4 диска, салоншам тоза, магнитофон,
ҳамаш нахаду мегабаду нашуд ҳуҷҷат и чизо ягон маълумоти пурра нест, худатон мегирин. Қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз фурӯхта мешавад бо нархи 35,000 сомонӣ, бо арзон мешавад ки 2000 сомон састияниш нахадо мега мошина мегири ҳай мекунӣ. Будам баъдоне ки дар комментариҳа хоҳиш кардан ки старексои свети сафед монем, ина баъри шумо старексои сафед яъне ки хай расхоча нагуфтанд мошин мега нахадоа. номерои инаш ҳам мегафон аст кор мекунад, марама тамос гиред дар ноҳияи шаҳри Туз 35,000 сомонӣ срочно занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародарон Opel Astra F аст ки дар кузуфи седан свети серебристи соли барои 1991 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абё моторша 1.8 литр гуфтагӣ аст, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад нахаду беҳтарин. мошин мега яксола ҳуҷҷат дорад, чашкаҳои мошин мега умуман варид надорад, 4 таблонаи 60%, 4 диска, номеро транзит, краскаи мошин нав, салоншам тоза, ине ки мошин 90, ине ки нахадо барад ҳуҷҷат, чашкаҳо ҳамаш 100% заводской варид надорад. қарор дорад дар шаҳри Истаравшан, яъне ки тарафи Урутепа, нархаш 17500 сомония ки дӯстон бо арзонтара мешавад, кадоме ки мошинхари аниқ бошад. номерошо номерои тисел аст, ба кадом дӯстоне ки аз ҳам территорияи Истаравшан ки лозим бошад маҳрамат метавонед ки пурра маълумот чагиред. дӯстоне ки буданд ки амхали Opel Astra F амхали свето суроғ карда буданд, метавонед срочно занг занед, бо савдо ҳам дорад маҳрама. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародарон бояд тайга ҳастаи Opel Sedan аст ки Opel Astra F соли барои 1997 сол бародарон. бензин газ ҳардаш кор мекунад, аккумулятори пачка, абё моторош 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор мега 100% бе ягон камбудӣ, 4 балон мега 90% мега нав, ами як чанд қапеш гирифтага ҳастанд, 4 диска хадавоишам нав кардага ҳастаи аккумулятори пачка, дигаш мегамаш дар сурат маълум ай. 4 дискаҳои рамашка, 4 балонаи 90% аккумулятори пачка ҳамаш қоидавӣ. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат бародарон, нархаш 21000 сомония ки бо ягон чи муомила мекунанд бисёри бад не. 93 сол Opel Sedan 21000 сомонӣ. ба кадоми шумо ки маъқул аст маърама занг занед. дӯстон, агар шумо дар махали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира ягон техника барои фурӯхтан бошад, маърама аст, сурат ва маълумот чороӣ кунед, мо реклама мегузорем. аз шумо хоҳиш ки лайки бепула гузоред ва навор агар имконият бошад дар ватсапатон подписа кунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародарон Mercedes-Benz C-Class ки сечка элегант соли барои 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад, гази Евро 4 дорад, абё мотораш 1.8 литр, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балонаи 80% бародарон, 4 дар электропакет, раднои краска, мошин нахадо мега салоншам тоза бародарон, ягон расхоча нагуфтанд. электропакет, элеганс, гази Евро 4 ҳамаш нахаду, гази Евро 4 ҳамаш 100% кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 35500 сомонӣ, бо арзон мешавад. мошина аз пеш омада дарун берунша ҳай кунем бинемега, бо ягон чи муомила мекунем. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, маърамат занг занед. агар шумо мошин хара бошед, кадом мошин, кадом марка, аз кадом территория, дар комментария нависед. албатта агар ёфтем, агар ё ки пешниҳод чид, албатта мошинои шуморо пешкаштон мегирем, фақат шумо сабр кунед, нашуд дар видеои ояндаш албатта мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародарон ВАЗ 21012 аст ки мошини молодёжни советский соли барои 2002 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абё моторош 1.5 литр, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балонаи 60%, 4 дискаҳои худаш, салоншам тоза, мошин мега нахаду дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочно мегад Москва мерам, мегад пули билет дар кора, яъне ки Россия мерам, мега сафар дорем, мерем, мега пул дар кора, мега ба ҳам хотир мефурӯшанд. нархи мошин баъдан 12000 сомония ки бо арзон ҳам мешавад. мошин дар пойтахт шаҳри Душанбе қарор дорад. ВАЗ 21012 2002 сол. ҳама чизаш кор мекунам, кадоме ки мехара мега мошина аз пеш бина биё бина мега ягон чи муомила мекунед маърама. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародарон бояд тайга ҳастаи Daewoo Nexia аст ки соли барои 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авиа моторош 1.6 литри простой, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
мошин мега мотор нав кардагия мега нижни части мошин мега ай опелои ай опел задагия мега бисёр чиз мега ай опелай мошин мега маслан намехра 4 балонои 80% 70 хел бардорон 4 диска сайстани мошин хуб дар вақти хуби техника мега бисёр чиша мега ай опел задагия мега ай опелай зури баш задагия нархи мошин бардон 12500 сомон ки бо арзонтара мекина мега ягон сомон фақат одамони мошинхари конкретна лозима ки мошинхар бошанд биан аз бибина савдо мекунем 12500 сомони мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе ба кадом то ки маъқул аст марамат тамос гирен мошина савдо бо мешавад аз шумо хоҳиш ки лайки бепула гузорем бадон ва имкона бошад навора дар ватсаби мо падилса кунем мошини фурӯшии навбатӣ аз сабибадон Toyota Corolla ҳастае ки соли бароишаш 2003 соле ки неки нагуфтанд ки дубайския ягон американка як ҷой нагуфтанд ишо хатон аниқада мегирем соли бароишаш 2003 соле ки бензини холия судишвориш авио мотораш як 6 литри простой коробка автомата сайстани мошин мегад нахаду срош мегад бо нархи арзон мефурӯша мегад мошина 4 диска дорад 4 балонаи 80% хадавой электропакет кондиционер кожаный салон мошин ҳамаш нахадо мегад хай бохтон ани хадам мегирем мошина мегад арзон мефурӯшем муки хайгом меличовка кор дошта боша барадорон 47000 сомони нақша мега бо ягон чи муомила мекунем мега соҳибшон қарор дорад дар шаҳри душанбе ба кадоми шумо ҳам хеле Toyota Corolla ки лозим бошад марамат тамос ки радной краскай мошин хай соза мега баъдон бохтон ани хада мошин агар савдо нашуда боша метавонед ки шумо савдо када гирен сирошона тоқа вариантҳои сум ва тоқа одамони харидори конкретна аз шумо илтимос дорам ки беҳуда мега занг назанам мошин агар савдо нашуда боша савдо када мегиред марамат мошини фурӯшии навбатӣ аз баъдрон бояд тайгаса Opel Astra F дар кузови седан молодёжни свети сафед соли бароишуш 1996 соле ки бензин газ ҳардуш мега 100% кор мекунад авио мотораш як 6 литр коробка механика ҳолати мошин мега нахаду мошин радной краскай салоншам тоза 4 балонаи хай миёнаи 60-50% мега 4 дискаҳои худаш магнитофон ҳамаш кор мекунад мегад мошин яъне ки 96 сол Opel Sedan фурӯхта мешавад бо нархи 26000 сомонӣ барадарон бо арзон муомила мекунем мега соҳибшон қарор дорад дар шаҳри душанбе будам баъдоне ки ҳамхали опелои сидани сафед присдабдан ҳамхали састаниёи яъне средни соз ина барадарон ба шумо вариант ки 28000 сомон нақша мега бо арзон мешавад шумо метавонед ки аз ҳама хуш рафта мошина аз пеш бинен ва савдо када гирен савдои хубам дорад дар пойтахт марамат рақамошон рақамои тисел аст кор мекунад марамат тамос гирем шумо агар мошинхар бошед дар комментари нависем пурра када ки чӣ хел мошин мехарем кадом сол мо албатта мошинои шуморо пешниҳод мекунем агар ягон реклама дошта бошед дар ватсаби мо роӣ кунем бародарон ин буд 12 мошини фурӯшии мо то видеои оянда худо нигаҳбонтон